салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашдон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экрана ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешрави мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародаро караван пристаги буде, як тефтагим, солаш 98, сӯзишвори газу бензин, кузов универсални, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ соза. бародаро соҳиби мошин мегӯяд илтимос беҳтар занг назанед, кадами харидори аниқаш занг бизанад ё ки биёяд аз пеши мошина бинад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 29 000 сомон мегӯяд. марҳамат бародароне ки мошинхар ҳастед, рақамҳои рӯи экрана муроҷиат кунед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. дастгирия фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар ватсап ё ки имои мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. мошини навбатӣ боша бародаро, хечибек, солаш 96, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. чӣ хеле мебинед бародаро, мошин сайстаниш бениҳоят хубай, мато коробка хадавои 100%, задагӣ пистагӣ надорад, чашкаош мегӯяд соза варид надорад. мошин бе ягон расходи камбудия, шумализатсия кардагӣ, губкават кардагӣ, хадавоишам беҳтарин. ахирон нақш буда, дигар арзон намешида бародаро. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 29 500 мегӯяд. марҳамат бародароне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро дуте ҳастед, солаш 98, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро ҳамаш 100% мегӯяд, сарошна фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, нарша 35 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. варианти алиширам ҳаста ки ба ягон астради ё ки хондаи аванта алиш мешида, болои сум медодед бародаро, агар мақсад ки арзиши мошини шумо қиматтар бошад. касоне ки харидор аст ё ки мошини алишӣ дошта бошед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, вариантҳоро пешниҳод кунед. Opel Vectra A, солаш 95, сӯзишвори газу бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. лук дора бародаро, электрони, мато коробка хадои 100%, 4 та баллони нав, аккумулятори нав, 4 дал электропакет, мотор 100% бародаро, ягон дуд намекунад, масъала намехӯрад, 7 моҳ ҳуҷҷат дорад. халосан мошин бе ягон расходи камбудия бародар, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри бухтар, нарша 27 000 сомон гуфта шудай. харидори аниқ боша бо камтар мегӯяд савдо мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экрана занг занед, маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро, ваз 2112, солаш 2000, сӯзишвориш газу бензин, кузов хечибек, объем 1.6, коробкаш механик. мошин бародаро ҳуҷҷатҳои солонаш бучидаги меличовка камтар кор дорад. мақсад ки сайстаниш нахадои мошин 100% кор мекунад. қарор дорад дар ноҳияи фархор, нарша 10 000 сомон гуфта шудай. бо харидори аниқ боша биёяд мегӯяд аз пеш бинам, мошина ҳай кунам, махкур шаҳр савдош мекунем.
касоне ки ани харидор ҳастед рақамҳои рӯйкунанда аз занг занед маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигари мошини мо бародаро Lada Priora соли 2010 сӯзишвориш танҳо бензин, кузов хетчбек, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ созаи мошин бародаро барои краскара тайёр карданги мақсад ки запчастҳоеш ки ози дар сурати дигариш мебинем бародаро фароғ фош нестанд, мақсад ки ҳама чиз мега ҳастай, фақат як краска мекунӣ тамом, дига ягон камбудӣ надорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нарша 25000 сомон гуфта истодай, харидори аниқ боша бо камтар муомила дорад. маълумот бародароне ки харидори аниқ ҳастед, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед маълумоти пурратара аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчанд та мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар як шумо миннатдор ҳастем. дастгири шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наворҳои оянда.